мавзӯи имрӯзаро мо оини ҷавонмардӣ унвон гузоштем. дар падари ӯ ҷавонмардӣ дида шавад, албатта дар фарзанд ҳам ин ташаккул меёбад, тарбия меёбад. агар писарбача духтарам модар мебинад, тарбияш аҳсоби модар зиёд бошад, писар падар ба. ҳанӯзам модаро 5 сола, 15 сола, 20 сола шуд ки канораш мегирад модар ва писара. Наметиҳад падар ба. писарҳо бояд ба варзиш машғул шаванд. варзиш рӯҳан онҳоро ҳамчун ҷавонмард тарбия мекунад. ягон кор ба даст занад, ивай кору накун, наметонӣ гуфта пеши роҳи вай нагирад. падару модар барои вай кӯча сар додан наварду кайфият мебаранд. беҷоси падар ягон корро иҷро намекунем. келинчакои талбанда охир ҳамоҳои шавҳараш кани мардако кани ҳамоҳо. вақте ки писарамо тарбия ка натонистем, аллакай мо тухмаша вайрон мекунем, аллакай мо невараи вайрон кунем.